салом дӯстон, шумо дар шабакаи Корвони Умр қарор доред. Бо шумо ҳастам Абу Мудассир. Дӯстони азиз, як хабарро хостам бар ҳамаи бонувон бирасонам. Кор барои тамоми занҳо ва духтарҳои хонашин. Агар касоне ки хоҳиши кор кардан дошта бошанд, марҳамат, ба рақамҳои дарои ки мебинед дар ин рақам WhatsApp пайваст аст. Бо тариқи WhatsApp ба ҳамин апамон нависед. Ин апамон бар ҳамаи шумо маълумоти пурра медиҳад. Агар кор бар шумо маъқул шавад, марҳамат кор кунед. Агар ки не, интихоб дар дасти шумост. Фаромӯш накунед ки кор ягон фанду фребаш нест. баъдан ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. дӯстони азиз, бародарону хоҳарон ва касоне ки моро дар шабакаи Корвони Умр тамошо мекунед. худованд бар ҳамаи шумо тансиҳатӣ, саломатӣ ва хонавободӣ ва аз ҷумла бар Тоҷикистони соҳибистиқлоли давлати азизамон тинҷиву оромиро хоҳон ҳастам. бигзор ҳамеша доимо сулҳу субот, тинҷу оромӣ боқӣ ва пай дар пай бимонад. ҳар рӯз дохили сомонаҳои иҷтимоӣ мешавем. ҳар рӯз адади инсонҳое ки ҷон бохтанд, инҳоро мебинем, мехонем ва мешунавем. худованд он шахсиятҳое ки ин дунёи фониро тарк карданд бо сабаби зилзила, бо сабаби заминларза, тариқи раҳмат, шоистаи ҷаннат кунад. ва он инсонҳое ки зинда ҳастанд, дар беморхона бистарӣ ҳастанд, худованд раҳмату мағфираташон гардонад. аксе ки шумо мебинед, ин акс аллакай дар сомонаҳои иҷтимоӣ бениҳоят популярд мегашт. яъне тифлаки 4 моҳа гӯем тақрибан хато намекунем. ин тифлаки 4 моҳаро аз таги сангпораҳое бароварданд ки бинед худованд чӣ қадар меҳрабон аст. ҳатто аз таги ҳамон сангпораҳо зиндаву саломат бароварданд. албатта худованд агар аз мусибат наҷот диҳад, аз дохили оташ ҳам, аз дохили об ҳам, аз дохили ҳама чиз ту сиҳату саломат мебароӣ. агар ки не, ту дар ҳамон ҷо шояд вақти соатат расида бошад, мемирӣ. вал асобати мусибатин илла биизниллаҳ, яъне ҳар як мусибате мешавад аз ҷониби Аллоҳ ҳаст, бо фармони худованди якто ҳаст. пас ин давлати Туркия ки имрӯз ин мусибат болои сари давлати Туркия ҳаст, аллакай 51 нафар аз ҷониби ҷумҳурии Тоҷикистон ба кӯмак рафтанд. хуш ба ҳолашон ки дасти кӯмаки хешро дароз мекунанд. ин ҳам як номбардори давлати мо аст ки мегӯянд аз Тоҷикистон омадааст. шунидани ин ҳодисаҳо дигар асту диданашон дигар аст. он касое ки ба кӯмак рафтанд, худованд нигаҳбонашон бошад. ва он касое ки ҷон бохтанд, худованд раҳмату мағфират кунад. албатта ҳеҷ кас ва ҳеҷ чиз абадулабад нест ва ҳар он чизе ки мешавад аз ҷониби худо ҳаст.